ассалому алейкум бинандагони гиромӣ. барномаи ахборро ки аз ҷониби кормандони шӯъбаи иттилоотӣ омода гаштааст манзури шумо мегардонем. дар студия бо шумо ҷавоҳири аҳмадзод. раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода дар чорабинии тантанавӣ ба муносибати рӯзи таъсисёбии дастаи таъиноти махсуси милитсия ширкат варзида ба афсарону ҳайати шахсӣ ифтихорномаю сипосномаҳо ва нишонҳои сари синагӣ супорид. раиси вилоят кулли кормандони дастаи таъиноти махсуси милитсияи раисати воҳидҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғдро бахшида ба рӯзи таъсисёбии воҳидҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик гуфта, ба онҳо тансиативу хонободӣ, саодату сарбаландӣ ва дар иҷрои рисолати бошарафу пурифтихор барору комёбиҳо орзу намуд. таъкид гардид, ки дар ҳама давру замонҳо пешрафти ҳаёти давлат ва ҷомеа аз суботу амният ва таъмини оромиву тартиботи ҷамъиятӣ вобастагии мустақим дорад, ки иҷрои ин вазифаи муҳим ба зиммаи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ, алалхусус дастаи таъиноти махсуси милитсияи раисати воҳидҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон вогузор шудааст. кормандони далеру шуҷои воҳидҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шароити тезу тунд шудани вазъияти сиёсиву ҷиноӣ дар кишвар ҳимояи ватан ва халқу миллатро аз ҳама арзишҳои волотар дониста, барои таъмини ояндаи дурахшони кишвар ва зиндагии орому осудаи мардуми он талоши зиёд ба харҷ доданд. роҳбарияти вилоят ҳамчунин қайд намуд, ки бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти суғд давоми 30 соли истиқлолияти давлатии таҳкурсии моддиву техникии воҳидҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланди касбӣ иҷро кардани вазифаҳои хизматӣ бо таҷҳизоту воситаҳои муосири техникӣ, иншооти замонавӣ ва мутахассисони касбии мунтазам таҳким бахшида мешавад. ҳамасола таҷлил шудани рӯзи воҳидҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон шоҳодати таваҷҷӯҳи пайвастаи давлату ҳукумати кишвар нисбат ба ин ниҳоди муҳими давлатӣ буда, ҳар яки шуморо водор месозад, ки барои таъмини иҷрои вазифаҳои хизматӣ ва содиқ будан ба савганди худ масъулияти дучанд эҳсос намоед. илова гардид, ки барои ин пеш аз ҳама кормандони воҳидҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бояд дорои маърифати баланд ва тафаккури созандаву ахлоқи ҳамида бошанд, сатҳи донишу малакаи касбиашонро мунтазам такмил диҳанд ва хусусан дар шароити ноорому печидаи ҷаҳони муосир ватани маҳбубу халқи худро аз ҳама гуна хатару таҳдидҳо эмин нигоҳ дошта тавонанд, яъне кафили зиндагии осудаву оромии мардум бошанд. сипас ба як гурӯҳ афсарону ҳайати шахсии дастаи таъиноти махсус сипосномаву ифтихорномаҳои мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва медалу нишонҳои сарисинагии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд. қудратулло раҳматлоев, Азам Шарифов, Рустам Негматов. Ахбор. дар маркази вилояти суғд шаҳри хуҷанд ярка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ баргузор гардид. зимни боздид аз ярмаркаи мазкур ва шиносоӣ бо арзиши маҳсулоти пешниҳодшуда, раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода таъкид намуд, ки воқеан таъмини амнияти озуқаворӣ дар мадди назари доимии роҳбарияти олии кишвар, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд қарор дорад. ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ ярмаркафурӯши молу маҳсулоти кишоварзӣ бо ташаббуси мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти суғд баргузор карда мешавад. ярмаркаи мазкур дар асоси дастури ҳудудҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташкил гардида, ҳадаф дастрасии мардум ба маҳсулоти хӯрокворӣ ва ба танзим даровардани арзиши маҳсулот арзёбӣ мегардад. маҳсулоте, ки аз ҷониби кишоварзону хоҷагиҳои кишоварзӣ ва корхонаву ташкилот ба фурӯш гузошта шуда буд, нисбат ба бозор то 30% арзон буд. зимни боздид аз ярмаркаи мазкур ва шиносоӣ аз нархи маҳсулоти пешниҳодшуда раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода таъкид намуд, ки воқеан таъмини амнияти озуқаворӣ дар мадди назари доимии роҳбарияти олии кишвар, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти суғд қарор дорад. қобили қайд аст, ки бо супориши раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода қаблан низ дар шаҳри хуҷанд ва дигар шаҳру ноҳияҳои санъатии вилояти суғд чунин ярмарка фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал баргузор гардид, ки мардум тавонистанд маҳсулоти кишоварзӣ ва хӯроквориро бо нархи дастрас харидорӣ намоянд. маврид ба зикр аст, ки дар ярмарка ба таври фаровон маҳсулоти ниёзи аввал аз қабили орд бо нархи 245 сомонӣ барои 50 килограмм, шакар 8 сомону 50 дирам, равған 88-90 сомонӣ барои 5 литр, гӯшт 55 сомонӣ барои 1 килограмм, картошка 2 сомону 80 дирам то 3 сомонӣ, сабзӣ 1 сомону 10 дирам, пиёз ва дигар маҳсулотҳои кишоварзӣ бо нархи то 30% арзон нисбат ба бозор пешниҳоди харидорон карда шуд. сокинони маркази вилоят аз ин ташаббусҳои
маҳкумот иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти суғд хеле қаноатманд буда таъкид доштанд ки воқеан имрӯз дар бозорҳо ва чӣ дар ярмаркаҳои ташкил гардида маҳсулот фаровон аст. Дар умум дар ярмаркаи мазкур аз ҷониби ташкилкунандагони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти хӯрока наздик 120 тонна маҳсулоти хӯрока пешкаши харидорон карда шуд. Дар идомаи боздиди худ раиси вилояти суғд Раҷабои Аҳмадзода таъкид кард ки ҷиҳати таъмини сокинон бо маҳсулоти ғизоӣ аз қабили полезӣ дар вилояти суғд низ тадбирҳои мушаххас амалӣ гардиданд ва маҳсули дастранҷи деҳқонон ба бозорҳо бароварда шуданд. Баргузории чунин ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар номгӯи маҳсулоти ниёзи аввал ҷиҳати қонеъсозии талаботи сокинон ва дастрасии онҳо бо нархҳои арзон заминаи воқеӣ мегузорад. Дар назар аст ярмарка фурӯши молу маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар намуди маҳсулотҳои хӯрокворӣ рӯзҳои истироҳатӣ дар шаҳри Хуҷанд, Бӯстон-Гулистон ва дигар шаҳрҳои санъатии вилояти суғд баргузор гардад. Қудратло Раҳматлоев, Азам Шарифов, Рустам Нигматов. Ахбор. саноати кунонӣ бо сурати кишвар ҳадафи чоруми миллӣ ба ҳисоб рафта, бо ин мақсад дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти суғд тадбирҳои мушаххас андешида шуда иқтидорҳои нави истеҳсолӣ, бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар ҳудуди вилоят садҳо корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ мавриди истифода қарор гирифтанд ки ҳадафи асосӣ истеҳсоли маҳсулоти воридотивазкунанда, таъмини сокинон бо маҳсулоти ватанӣ ва фарогирии мардум бо ҷойи кори доимӣ мебошад. раиси вилояти суғд Раҷабои Аҳмадзода бо мақсади шиносоӣ бо фаъолияти корхонаҳои санъатӣ ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сафар намуда қаблан бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Юсуф Саркор ки самти фаъолияташ коркарди пахта ва истеҳсоли равғани пахта мебошад дидан намуд. Ба роҳбарияти вилоят иттилоъ дода шуд ки дар мавсим корхонаи мазкур 5925 тонна пахтаи хом қабул намудааст ки то имрӯз аз шумораи ҳаҷми умумии 4232 тоннаи он коркар шудааст. Илова гардид ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Юсуф Саркор 54 нафарро бо ҷои кори доимӣ таъмин намудааст ва кормандон бо шароити хуби корӣ таъмин мебошанд. заводи пахта тозакунӣ ба номи Юсуф Саркори ноҳияи Бомҷо Ғафуров зиёда аз 10 сол боз фаъолият менамояд. То инам аз хоҷгоҳи кишоварзии вилоят ба миқдори 5925 тонна пахти хом қабул карда шуда, аз он 4230 тонна коркар шудааст. Инчунин дар ҷамъият сехи равғанбарорӣ фаъолият менамояд ки то ин рӯза зиёда аз 126 тонна равғани хушсифат истеҳсол карда шудааст ки ба мардум пешкаш карда истодем. То санаи 1 декабри соли ҷорӣ истеҳсоли хӯроки чӯрбо, яъне кунҷола мегӯем, ба миқдори 1050 тонна истеҳсол карда шудааст ки талабот ба ин намуди маҳсулот хеле зиёд аст. Заводи пахттозакунӣ мо мавсимӣ мебошад, лекин дар давоми сол барои коркард истеҳсоли пахти хоҷгоҳи деҳқонӣ мо маблағгузорӣ мекунем. дар заводи мо наздик 54 нафар фаъолият мебаранд. Аз ин коргарони асосӣ 12 нафар. музди маоши онҳо аз 1300 то 1500 сомония ташкил медиҳад. пахта ки яке аз боигарии асосии кишвар ба ҳисоб рафта барои кишт ва то дараҷаи ниҳоӣ расонидани истеҳсоли маҳсулоти пахтагини ватанӣ воридотивазкунанда дар вилояти суғд тибқи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилояти суғд ҳаҷми майдони пунбадона ва шумораи корхонаҳои санъатии коркарди пахта зиёд карда шуданд ки метавонанд корхонаҳои санъатии истеҳсоли сару либоси пахтагинро бо ашёи хоми ватанӣ таъмин намоянд. имрӯз дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 4 корхонаи коркарди пахта фаъолияти пурсамар дорад ва дар баробари таъмини корхонаҳои истеҳсоли сару либоси пахтагини воридотивазкунанда бо ашёи хоми ватанӣ ҳамчунин имкон доранд дар асоси шартномаҳо содироти онро ба хориҷи кишвар низ ба роҳ монанд. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки фаъолияти пурсамари корхонаҳои санъатӣ дар таъмини нақшаҳои судманд таъсири амиқ мегузорад. бо мақсади амалӣ намудани дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷиҳати истеҳсоли ҳарчи бештари маҳсулоти кишоварзӣ тадбирҳои судманд амалӣ мегардад. яъне имрӯз барои истеҳсоли ҳарчи бештари маҳсулоти кишоварзӣ ва ба ин васила самгузорӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ дар вилояти суғд аз ҷумла дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров заминаҳои мусоид мавҷуд аст. роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Юсуф Саркор ба раиси вилояти худ Раҷабои Аҳмадзода иттилоъ дод ки дар баробари коркарди коргоҳи мазкур ба истеҳсоли равғани он машғул мебошад ва барои истеҳсоли ин маҳсулоти зарурӣ таҷҳизотҳои истеҳсолиро аз хориҷ ворид намудааст ва ҳаҷми истеҳсоли равған дар корхона
корхонаи мазкур ба 126 тонна расонида шудааст. истеҳсоли кунҷора бошад 1050 тонна мебошад. раиси вилояти суғд баробарияти корхонаи мазкур дастур дод ки бо истифода аз ҳама имкониятҳои ҷои кориро бештар намуда ҳаҷми истеҳсолотро зиёд намуда дар ин самти саноат самгузор бошанд. раиси вилояти суғд ба чанд нафар кормандони пешқадами ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Юсуф Саркор тӯҳфаҳо тақдим намуда дар фаъолияти ояндаашон бурбориро таманно намуд. ҷамъияти саҳомии пӯшидаи зуҳал ки аз ҷониби соҳибкори ватанӣ дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таъсис дода шудааст, самти фаъолияташ истеҳсоли се намуди равған мебошад ки бештар ашёи хоми маҳаллиро коркард менамояд. зимни шиносоии роҳбарияти вилоят бо фаъолият ва сифати маҳсулоти истеҳсолшаванда дар корхонаи мазкур иттилоъ дода шуд ки барои истеҳсоли равғани офтобпараст ашёи хомро аз ҷумҳурии Қазоқистон ворид менамоянд ва айни замон се намуди равған, яъне равғани пахта бо номи зуҳал, равғани офтобпараст бо номи империя ва равғани омехтаи аслия истеҳсол намуда дар баробари таъмини бозорҳои вилоят ба дигар минтақаҳои кишвар низ ба фурӯш бароварда шудааст. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба роҳбарияти ҷамъияти саҳомии пӯшидаи зуҳал дастур дод ки бо истифода аз заминҳои ҳудуди коргоҳи мазкур барои истеҳсоли равғани хушсифат сехҳои нави истеҳсолӣ бунёд намуда дар самти таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми бештар гузоранд. ба гуфти муовини директори коргоҳи мазкур барои истеҳсоли равған таҷҳизотро аз хориҷ ворид намуданд ки ин имкон медиҳад маҳсулотро бо сифати баланд истеҳсол намоянд. ҳам дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ва дар Душанбе намояндагии худро дошта коркар ҳам дар вилояти суғд ҳам дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагии худро дорем ки бо онҳо ҳамкорӣ дорем ва талабот дар як сатҳи муайян қарор дорад. сифатнокии маҳсулотамон боиси он гардидааст ки мо як мизоҷони муайянро ба худамон ҷалб намуда имрӯз дар як сатҳи муайяни бозори дохилӣ қарор дорем. ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти воридоти ивазкунанда имкон медиҳад ки маҳсулоти ватании табиӣ самаранок истифода гардида садҳо нафар сокинон бо ҷои корӣ ва зиндагии шоиста таъмин карда шаванд. дар баробари истеҳсоли равған дар назди ҷамъияти саҳомии пӯшидаи зуҳал коргоҳи нави истеҳсолӣ Париноз ба фаъолият шурӯъ кардааст ки маҳсулоти истеҳсолиашон ин маводҳои кимиёвӣ, шустушӯӣ, ошхона ва ҳаммо мебошад. ба роҳбарияти вилоят иттилоъ дода шуд ки айни замон дар корхонаи иловагии Париноз 15 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гаштанд. ашёи хомро қисман аз давлати Туркия ворид менамоянд. зарфҳои махсусро бошад дар ҳудуди корхонаи зертобии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи зуҳал Париноз истеҳсол менамоянд. дар баробари моеъҳои зарфшӯӣ ҳамчунин маҳлули собун барои ҳаммом ва намудҳои гуногуни собунро истеҳсол менамоянд ки аллакай харидорони худро пайдо карданд. роҳбарияти вилоят ба мутасаддиён дастур дод ки ба сифати маҳсулот диққати ҷиддӣ дода шавад ва таркиби маҳлулҳои кимиёвӣ ба пуррагӣ омӯхта баъдан аз он маводҳои заруриро истеҳсол намоянд. раиси вилоят ҳамчунин дастур дод ки хатти иловагии истеҳсолиро бунёд намуда ҷойҳои кориро бештар намоянд. дар зертобии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи зуҳал корхонаи бо номи Париноз ташкил карда шуд ки он ба истеҳсоли моеъҳои химиявии шустушӯӣ машғул буда иқтидори якшабонарӯзии он 1 тоннаро ташкил медиҳад. корхона навбунёд буда дар он 10 нафар сокинони маҳаллӣ кор ва фаъолият менамоянд ва бо маоши муайян таъмин буда корхона ба истеҳсоли собунҳои моеъҳои шустушӯӣ таъмин буда корхона бо техникаҳои замонавӣ аз давлати Туркия ворид гардида бунёд гардида ҳамаи он зарфҳо ва моеъҳо ки мавҷуданд худи зарфҳо низ дар худи корхона истеҳсол ва моеъҳо ба онҳо гунҷоиш карда мешаванд. соли равон дар вилояти суғд бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят силсила коргоҳҳои саноатӣ ва хатҳои нави истеҳсолӣ ба истифода дода шуд ки фаъолияти онҳо асосан ба истеҳсоли маҳсулоти воридотивазкунанда ва ба содирот нигаронида шуда мебошад. ҳадаф аз таъсиси корхонаҳои саноатӣ ин пеш аз ҳама таъмини шаҳрвандон бо ҷои корӣ ва баланд бардоштани зиндагии аҳолӣ ба ҳисоб меравад. маврид ба зикр аст ки бо баробари ба кор андохтани иқтидорҳои нави истеҳсолӣ ашёи хоми ватанӣ дар дохили кишвар мавриди коркард қарор мегирад. бояд тазаккур дод ки дар вилояти суғд ҷиҳати татбиқи дастуру супоришҳои мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оиди саноатикунонӣ бо суръати кишвар мунтазам чораандешӣ карда шуда дар шаҳру ноҳияҳои вилоят иқтидорҳои нави бузурги истеҳсолӣ бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. Қудратло Раҳматлоев, Азам Шарифов, Рустам Негматов. ахбор.
раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар идомаи шиносоӣ бо фаъолияти корхонаҳои саноатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳамчунин ба фаъолияти сардхонаҳо ва заминҳои кишоварзии ноҳияи мазкур шинос гардида дастур дод ки боғу тогзорҳои нави интенсивӣ ва суперинтенсивӣ аз ҳисоби заминҳои бекорхобида ва боғҳои кӯҳна бунёд карда шаванд. захираи саривақтии маҳсулот дар давраи тирамоҳи зимистон барои ғановати бозор, мӯътадил нигаҳдории нарх ва дастрасии аҳолӣ ба меваву сабзавот дар фасли зимистон замина мегузорад. имрӯз дар сардхонаҳои ҳудуди вилоят меваву сабзавот харидорию захира гардидааст ки бо ҳосили захира намуда метавон дар фасли сармо низ истеъмолкунандаро бо маҳсулоти тару тоза аз ҷиҳати экологӣ тозаи ватанӣ таъмин намуд. роҳбарияти вилояти Суғд дар идомаи шиносоӣ бо фаъолияти корхонаҳои сонатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳамчунин бо фаъолияти сардхонаҳо шинос шуд. сардхонае ки аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Мирзо Қозиев бунёд гардидааст, дорои 8 анбори махсус буда, дар онҳо меваву сабзавот захира шудааст. ба роҳбарияти вилоят иттилоъ дода шуд ки айни замон дар анборҳои махсуси сардхона 120 тонна себ, 15 тонна ангур, 4 тонна лимӯ ва 15 тонна хурмо захира карда шудааст. роҳбарияти вилоят қайд намуд ки дар вилояти Суғд имконияти захираи маҳсулот минбаъд таъмин намудани аҳолӣ бо меваҷот дар фасли зимистон васеъ аст. зиёд гардидани масоҳати боғу тогзор ва истеҳсоли мевагиҳо амалӣ намудани дастуру супоришҳо оид ба захиракунӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ заминаи фароҳам меорад ва мутассидиёну сардорони раёсатҳои кишоварзӣ шаҳру ноҳияҳо бояд бештар масъулият ҳис карда меваву сабзавотро захира намоянд. дар идома роҳбарияти вилоят ҳамчунин бо корҳои саҳроӣ, ниҳолпарварӣ ва бунёди боғу тогзорҳо дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шинос шуд. филиали академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ба парвариши ниҳолҳои мевадиҳанда ва ниҳолҳои ангур машғул мебошад. соли равон дар майдони 1,5 гектар ниҳоли себ, шафтолу, намудҳои гуногуни зардолу ва ниҳоли ангур парвариш карданд ва бо хоҷагиҳои боғдории шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳамкорӣ дошта дар асоси шартнома онҳоро бо ниҳолҳои дарахтони мевадиҳанда ва ороишӣ таъмин менамоянд. роҳбарияти вилоят ба олимону кормандони академияи илмҳои кишоварзӣ дар вилояти Суғд дастур дод ки барои бунёди боғҳои нави интенсивӣ ниҳолҳои босифатро бо истифода аз таҷрибаи кишоварзону ниҳолпарварони ҷумҳурии Ӯзбекистону давлати Туркия зиёд намуда хоҷагиҳои боғдориро бо ниҳолҳои босифат таъмин намоянд. зеро дар арсаи ҷаҳонӣ рӯз аз рӯз талабот ба маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза, хусусан меваҳо ба таври табиӣ парваришшуда зиёд гаштааст ва бо бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ метавон ҳаҷми содиротро зиёд намуд. ба роҳбарияти вилоят иттилоъ дода шуд ки айни замон дар баробари парвариши ниҳолҳои маҳаллӣ олимону кормандони муассисаи мазкур ҳамчунин вобаста ба иқлим ва шароити экологии вилояти Суғд тавонистанд намудҳои гуногуни ниҳолҳои дарахтони мевадиҳандаи хориҷиро парвариш намоянд. солҳои охир мо ҳамин парвариши ниҳолони қадпаса ба роҳ мондем ки яке аз роҳҳои зиёд намудидем бо усулҳои қаламчагӣ мебошад. дар натиҷаи ҳамин якчанд сола омӯзишҳо мо аллакай тарзи зиёд намудани беҳтарини онро омӯхта гузаштем ки агар дар парвардахона ҳамин қаламчаҳоро шинонемга тез зиёд карда миқдори онро зиёд кардан мумкин аст. бисёриҳо аз хориҷи кишвар навъҳои зардолу умуман мевадиҳандаҳоро гиром мебиёранд, лекин ба иқлиму ва мо хокҳои мо мутобиқ нашуданд. аз сабаби баъзеҳошон ба иқлиму мувофиқат намекунанд. барои мо дар филиали мо асосан ҳамин навъҳое ки ба ҳамин иқлиму хоки минтақаи Суғд мувофиқаткунанда парвариш карда мешавад, аз он ҷумла аз навъҳои хориҷӣ. мутобиқ ба дархости хоҷагиҳои деҳқонӣ барои бунёди боғҳои интенсивии зардолу, навъҳои содиротӣ ба монанди нишонӣ, шалах, навъҳои хушкшаванда ба монанди нишонӣ ва исфарак мебошад ва навъҳое ки хӯрдани боб, силверкорд ва шалах мебошад. аз ин навъҳо барои бунёд намудани боғҳои замонавӣ кормандони илмии мо саҳми арзанда гузаронида истодаанд. дар баробари ниҳолпарварӣ ҳамчунин кормандони ин макон дар байни қаторҳои дарахтони мевадиҳандаи бисёрсола сабзавот кишт карданд ки ҳамарӯза ба бозорҳои вилоят ба фурӯш бароранд. дар байни қаторҳои дарахтони себи биҳӣ, сабзӣ, шалғам ва дигар сабзавотҳое ки ба таври фаровон аст ҷамъоварӣ шуда истоданд.
хоҷагии ниҳолпарварӣ ба номи ғайбулло масаидови ноҳияи бобоҷон ғафуров дорои 70 гектар замин мебошад ки ҳар порчаи онро самаранок истифода шуда дар он ниҳолҳои дарахтони себи сурх, семиренка, шафтолу, се намуди зардолу, бодом, бодоми думағза, нок, олӯҳои венгирӣ ва дарахтони ҳамешасабз парвариш карда шуданд. Ба раиси вилоят иттилоъ дода шуд ки айни замон хоҷагии ниҳолпарварӣ ба номи ғайбулло масаидов дорои 150 000 ниҳолҳои гуногуни меваъдиҳанда мебошад ки дар асоси шартнома ба хоҷагиҳои боғдорӣ ва ярмарка фурӯши ниҳолҳо ба фурӯш мебароранд. раиси вилояти суғд раҷабои аҳмадзода дастур дод ки шумораи ниҳолҳои дарахтони меваъдиҳанда ва ороишӣ зиёд карда шуда тамоми хоҷагиҳои боғдорӣ ва он нафароне ки хоҳиши харидорӣ кардани онро доранд таъмин карда шаванд. Ба гуфти роҳбари хоҷагии мазкур ниҳолҳо дар заминҳо аз донаки мева парвариш карда мешаванд ва имрӯзҳо бо мақсади зиёд намудани ниҳолҳои дарахтони меваъдиҳанда бо истифода аз боду ҳавои мусоид кормандонашон донакҳои бодом ва дигар дарахтони меваъдиҳандаро шинонида истоданд. дар соли 2021-22 зиёда дар хоҷагӣ 150 000 ниҳоли тайёри ба фурӯш дорем. ғайр аз ин бо ниҳолҳои иҷоракорам қариб 150 000 ниҳолҳои тайёри ба фурӯш ҳамон зардолу, сортҳои мирсанҷалӣ, бобоӣ, мачалка ва тоҷибоӣ мебошад. ният дорем ки дар соли 2022 аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Турсия рафта шартнома карда ниҳолҳои қадпасро оварда ҳаминҷо инкишофшонро зиёд кунем. моҳи ноябр, декабр вақти шинондани донак мебошад. мо асос аз донак зиёд мекунем. соли оянда 1 сол парвариш мекунем. соли оянда дар моҳи август сар карда ва пайванд мегузаронем. пайванд ҳам аз нардҳои беҳтарин ки асос боғҳои мо боғҳои модарӣ мебошанд. барои зиёд намудани пайванд аз боғҳои модарӣ гирифта пайвандро зиёд мекунем. дар идома роҳбарияти вилоят ҳамчунин бо корҳои саҳроӣ дашти сомғори ҷамоати деҳоти сомғори ноҳияи бобоҷон ғафуров шинос шуд. роҳбарияти вилоят қайд намуд ки мавзеи мазкур барои бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ мусоид мебошад ва бо истифода аз заминҳои мавзеи мазкур 20 гектар токзорҳо барои парвариши 5 намуди ангури содиротшаванда бунёд намоянд. ба роҳбарияти вилоят иттилоъ дода шуд ки дар нақша доранд дар ин макон 4 чоҳи амудӣ бунёд намоянд. роҳбарияти вилоят ба раиси ноҳияи бобоҷон ғафуров ва кишоварзон дастур дод ки дар ҳудуди ноҳия 200 гектар боғу токзорҳои нав аз ҳисоби боғҳои кӯҳна ва заминҳои бекорхобида бунёд намуда бо оби пойлезӣ таъмин карда шаванд. олимони соҳаи кишоварзӣ ва мутасаддиён дастур гирифтанд ки бо истифода аз таҷрибаи олимони кишвари ҷумҳурии Ӯзбекистон ва давлати Туркия истифода бурда мавзеи мазкур бо ниҳолҳои хушсифати серҳосил таъмин гардида усулҳои ниҳолшинонӣ ва нигоҳубини он назорат карда шавад. роҳбарияти вилоят дар анҷом бо корҳои ободкорӣ гармхонаи ММК Агро шинос шуд. иттилоъ дода шуд ки дар мавзеи мазкур дар баробари гармхонаи фаъол ҷамъияти мазкур дар майдони 3,5 гектар гармхонаи нав бунёд карда истоданд ки ҳадаф таъмини амнияти ӯзуқаворӣ мебошад. роҳбарияти вилоят ба мутахассисони соҳа, масъулин ва роҳбарияти ноҳияи бобоҷон ғафуров барои дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат дар самти таъмини амнияти ӯзуқаворӣ ва бунёди гармхонаҳо дастуру супоришҳои мушаххас дод. бояд қайд намуд ки дар вилояти суғд беш аз 450 гармхона мавҷуд аст. дар ҳамаи гармхонаҳо сабзавоти барвақти, лимӯ ва гулҳои рангоранг парвариш карда шуда бо ин роҳ деҳқонону заминдорон ва соҳибкорон манфиат ба даст меоранд. Қудратло Раҳматлоев, Азам Шарифов, Рустам Негматов. ахбор. дар доираи сафар ба вилояти суғд ҳайати расмии вилояти Могилёви ҷумҳурии Беларус бо фаъолияти корхонаҳои саноатӣ шинос гардиданд. дар натиҷаи дидору мулоқотҳо бо соҳибкорони вилояти суғд ва доираи тиҷоратии вилояти Могилёв шартномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида шуданд. гузориш дар ин хусус. бо мақсади мустаҳкам намудани робитаҳои иқтисодӣ, дарёфти шарикони тиҷоратӣ, истифодаи зарфиятҳо ва ташкили корхонаҳои муштарак, ҳайати расмии вилояти Могилёви ҷумҳурии Беларус ба вилояти суғд ташриф оварда буданд. дар доираи сафар меҳмонон аз бозори панҷшанбе дида намуда ба меваҳои шаҳрбори Тоҷикистон мароғ зоҳир намуданд. муовини раиси вилояти суғд Анвар Яқубӣ ба намояндагони вилояти Могилёв вобаста ба таърихи бозори панҷшанбе ҳифзу гиромӣ доштани ин ёдгории меъмории таърихӣ маълумот дод. таъкид гардид ки бозори панҷшанбе дар минтақа камназир буда яке аз калонтарин марказҳои савдо ба шумор меравад. сипас меҳмонон ба минтақаи озоди иқтисодии суғд ташриф оварданд. маълумот дода шуд ки дар асоси дастуру супориши сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
منطقه آزاد اقتصادی سوخت سال 2009 با مقام مخصوص حقوقی و امتیازهای اقتصادی برای دایره‌های صاحبکاری و سرمایه‌گذاری وطنی و خارجی تشکیل کرده شده است. در منطقه آزاد اقتصادی سوخت نمایندگان ولایت مگلیو با فعالیت کارخانه‌های صنعتی شناس گردیدند. در جمعیت دارای مسئولیت محدود کارخانه مشترک تاجپروف استحصال پروفیل با تکنولوژی نوترین به راه مانده شده است. کارخانه مذکور با دستگیری و غمخوری‌های دولت حکومت سال از سال حجم استحصالات را افزون نموده در تامین ساکنان با جای کار مساعدت می‌کند. در کارخانه ارچه مبل نامگوی زیادی مصالح ساختمانی و مبل‌های زمانوی جوابگو به طلبات دور استحصال می‌گردد. هیئت رسمی ولایت مگلیو جمهوری بلاروس در کارخانه مذکور با روند استحصالات شناس شده و صفت محصولات ارچه مبل بهای مناسب دادند. رهبرت کارخانه ارچه مبل ذکر نمود که در تاجیکستان به رشد ساحه صنعت توجه همه‌جانبه روانه شده است و صاحبکاران با استفاده از شرایط و امکانات سمت فعالیت خود را وسیع نموده ایستادند. کارخانه ارچه مبل از جمله چنین کارخانه‌ها به شمار می‌رود که دوم سال‌های اخیر تأسیس یافته است و امروز در بازار محصولاتش رقابت‌پذیر و خریداران زیاد دارد. ضمن بازدید مهمانان از کارخانه رنگبراری سیلکوادبایا معلومات داده شد که در این کارخانه سال زیاده از 40 نماد محصولات به مقدار 5000 تن استحصال می شود. متخصصان کارخانه برای میزاجان زیاده از 2500 جلوهای گوناگون رنگ‌های داخل حجروی، زیبا و زینت بیرونی و دیگر نمادهای مصالح ساختمانی را پیشکش می نمایند. صفت محصولات سیلکوادبایا به طلبات و استانداردهای جهانی جوابگو بوده می تواند پورا محصولات وارداتی وصل کننده باشد. مهمانان برای همکاری توجه نموده خواستار تقویت رابطه‌ها شدند. در شهر خوجند نمایندگان ولایت مگلیو با فعالیت جمعیت دارای مسئولیت محدود افضل سوخت از نزدیک شناس شدند. معلومات داده شد که افضل سوخت به استحصال محصولات شیری مشغول بوده، دارای فرم اینواسیونی می باشد، یعنی اشیاء خام استحصال خود کارخانه بوده توسط تکنولوژی موثر نامگوی زیادی محصولات شیری استحصال می گردد. روند استحصالات توسط ویدیو نوار به مهمانان پیشنهاد گردید. در ادامه مهمانان به ناحیه جبار رسولوف تشریف آورده از کارخانه کارکرد نخ پخته و رساندگی جمعیت دارای مسئولیت محدود ارگانیکیان بازدید نمودند. معلومات داده شد که در کارخانه رساندگی ارگانیکیان نخ پخته کارکرد و از آن رشته پختگین استحصال می‌گردد. کارکرد نخ پخته یکی از سمت‌های مهم صنعت کنونی بوده، از آن استحصال گردیدن محصولات نیم تیار و نهایی اقتدار صادراتی را افزون کرده به اقتصاد ملی درآمد می‌آورد. تأسیس کارخانه ثمره همکاری صاحبکاران جمهوری تاجیکستان و جمهوری ترکیه بوده با ارزش لایحه‌ای 70 میلیون سومانی بنیاد گردیده است. در کارخانه کارکرد نخ پخته و استحصال رشته با تکنولوژی پیشرفته اساس یافته است. تجهیزات تکنولوژی ساخت شرکت مرزالی ایتالیا بوده تکنولوژی اینواسیونی است. خط تکنولوژی از 5 قسم عبارت بوده. رشته از نخ پخته در مرحله‌های شانه‌کنی، پیلته‌پیچی، لنت سوخته‌کنی، رسمان ریسی و غلطک پیچی استحصال کرده می شود. بعد بازدید نمایندگان ولایت مگلیو کشور بلاروس با مسئولین کارخانه ارگانیکیان سر میز گفتگوشنی نشستند. Меня зовут Эдуард, я представляю Республику Беларусь, алкогольное предприятие Могилевской области. Ну, те предприятия, на которых я был, я бы сказал, что предприятия развиваются. Это приятно видеть, потому что есть отношение к производству, есть отношение к тому, чтобы добиваться результата. Самое главное, вот эти цели, о которых я сказал, они позволяют сегодня думать о том, что руководство страны, руководство области заинтересовано в том, чтобы люди имели рабочие места, чтобы рос уровень жизни населения. То есть я вижу, что это делается очень много для непосредственно человека. در ناحیه سپیتامین مهمانان با فعالیت جمعیت سهامی پوشیده نورد آزیا متال از نزدیک شناس شده برای همکاری توجه روانه گردید. معلومات داده شد که ساختمان کارخانه سال 2014 آغاز گردیده برای بنیاد و وصل و نصب تجهیزات موثر در آن زمان بیش از 23 میلیون سومانی مصرف شده است که 11 میلیون سومانی آن را ارزش تجهیزات تکنولوژی کارخانه تشکیل می‌دهد. در کارخانه اساساً لوله‌ها و پروفیل‌های متالی دوره و چهارکنجه شکل استحصال کرده می‌شود و آن اساساً برای کارکرد محصولات بیناکاری از متل استحصال می‌شده نگرانده شده اشیاء خام را از دولت‌های فدراسیون روسیه و قزاقستان دسترس می‌کنند.
کارگاه با تکنولوژی خط برندوی و 4 خط استحصال محصولات تیار فعالیت می‌برد. آن از جمله کارگاهی میباشد که در سمت با استفاده از تجهیزات دستگاه‌های موثر، اشیاء خام، استحصال محصولات تیار متل صنعتی را وسیع به راه مانده است. تکنولوژی استحصال کارخانه مذکور در کشور یکمین مرتبه استفاده شده، استحصال بمب‌پوش متلی نیز به راه مانده شده. کارگاه نورد آزیا متل میتواند علاوه بر قبرها و پروفیل‌های متلی سالانه تا 12000 تن بمب‌پوش متلی استحصال نماید. مسئولین کارخانه اظهار داشتند که شرکت نورد آزیا متل از کارخانه‌های کلانترین در ناحیه به شمار می‌رود و برای همکاری‌های متقابل سودمند با شریکان خارجی همیشه آماده میباشد. هیئت رسمی ولایت مگیلوف ضمن دیدار و ملاقات ضرور شمردند که شرکت نورد آزیا متل با کارخانه‌های صنعتی کشور بلاروس همکاری را به راه مانده سمت فعالیت خود را بازم وسیع سازد. در دایره سفر به ولایت سوخت دایره تجارتی ولایت مگیلوف در شهرهای خوجان، بوستان، گلستان، ناحیه‌های جبار رسولوف، سپیتامین، بوجان غفورов و شهر استرافشان با فعالیت کارخانه‌های صنعتی شناس و برای خود شریکان تجارتی پیدا نمودند. در تالار مهمانخانه سعودیان شهر خوجان مراسم امضای سازشنامه‌ها دایر گردید. در این مراسم معاون رئیس ولایت سوخت انور یعقوبی و معاون رئیس ولایت مگیلوف روسلان ستراخر شرکت ورزیده از رشد مناسبات، تحکیم آن و تشکیل کارخانه‌های مشترک یادآوری نمودند. صاحبکاران ولایت مگیلوف پس از ملاقات و واخری‌ها با صاحبکاران ولایت سوخت و بازدید از کارخانه‌های صنعتی برای تحکیم رابطه‌های دوجانبه با صاحبکاران ولایت سوخت 15 سازشنامه همکاری به امضا رسانیدند. Республика Беларусь, ОАО «Могилев-Лифтмаш», главный инженер Фролкин Игорь Васильевич. Значит, за время проведенных здесь работы мы просмотрели очень много предприятий в Сагдинской области. Предприятия довольно интересные. Ну и нашли себе ряд партнеров, с которыми можем сотрудничать в плане создания сборочного производства лифтов, ну а также изготовления определенных деталей для этого сборочного производства. Это предприятие, которое может делать изделия из металла, а также алюминиевого профиля. Меня зовут Алексеева Татьяна Генриховна, я заместитель генерального директора по внешним связям Могилевского отделения Белорусской торгово-промышленной палаты. Приехала в составе официальной делегации Могилевской области. Почему? Потому что у нас с ТПП Сагдийской области уже действует и подписано соглашение о сотрудничестве. Мы уже проводим не один год работу совместную. Наши предприятия неоднократно принимали участие в вашей международной выставке СУК. Вот. Но в связи с известными нами условиями, как-то 2 последних года у нас немножко потерялась связь. И вот сегодня при первой возможности мы приехали к вам, но это уже ответный визит. Буквально месяц назад ваша делегация во главе с вашим председателем была у нас в городе Могилеве. Мы проводили большую встречу в палате, и тогда очень много появилось у нас таких намерений. И вот спустя месяц мы сегодня подписали 16 меморандумов о сотрудничестве, в том числе и я подписала соглашение, будем как палата содействовать развитию некоторых направлений бизнеса. коррупсия амали номатлуб аст ки ба пешрафти тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ монеа эҷод мекунад. ин нуқтаро масъулини раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти сухт зимни баргузории ҷаласа баён доштанд. ҷаласаи комиссияи ҷамъиятӣ оид ба пешгирии коррупсия дар назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти сухт дар маркази фарҳанги шаҳри хуҷанд бо иштироки васеи аъзоёни комиссияи ҷамъиятӣ, роҳбарон ва намояндагони сарраёсат, раёсат, ташкилоту идораҳои вилоятӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомии вилоят, муовинони раисони шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии вилоят ва воситаҳои ахбори омма баргузор гардид.
дар толори маркази фарҳанги шаҳри хуҷанд ҷаласаи комиссияи ҷамъиятӣ оид ба пешгирии коррупсия дар назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд баргузор гардид. Дар кори он раиси комиссияи ҷамъиятӣ оид ба пешгирии коррупсия дар назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд, муовини раиси вилоят Зайнура Азимӣ, аъзои комиссияи ҷамъиятӣ, роҳбарон ва намояндагони сарраёсат, раёсат, ташкилоту идораҳои вилоятӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомии вилоят, муовинони раисони шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии вилоят ва воситаҳои ахбори omma иштирок намуданд. Вобаста ба масъалаи якум, корманди раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд дар бораи самтҳои асосии стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва нақшаи амалисозии стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барои марҳилаи якум, ки бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 августи соли 2021 таҳти рақами 222 тасдиқ шудааст, андешаҳои худро баён намуда қайд кард, ки муқовимат бо коррупсия амали дастаҷамъӣ буда, барои решакан намудани ин амали номатлуб ҳама бояд саҳми арзанда гузоранд, зеро мавҷудияти коррупсия ба пешрафти соҳаҳои хоҷагии халқ монеа эҷод мекунад. Доир ба масъалаи дуввум, муовини раиси комиссияи ҷамъиятӣ оид ба пешгирии коррупсия дар назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд дар бораи амалӣ намудани қарори раиси вилояти суғд дар бораи татбиқи стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар вилояти суғд ва баррасӣ ва тасдиқи нақшаи кории комиссияи ҷамъиятӣ оид ба пешгирии коррупсия дар назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд барои соли 2022 маъруза намуд. Пешвои миллат дар ҳар суҳбату вохӯриҳо бо шаҳрвандон пайваста дар ин мавзӯъ таъкид менамоянд. Мубориза ба муқобили коррупсия фақат вазифаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ набуда, ҳар як шаҳрванд ва ҷомеаи шаҳрвандӣ низ бояд бетараф набошад. Танҳо дар ҳамин сурат мо метавонем сатҳи коррупсияро дар мамлакат коҳиш дод. Ҳамзамон вазифагузорӣ барои амалӣ намудани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва қарори раиси вилояти суғд дар бораи татбиқи стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар вилояти суғд оид ба роҳҳои татбиқи самарабахши санадҳои зидди коррупсионии зикр гардида, муовини раиси вилоят андешаронӣ ва вазифагузорӣ намуд. Аз иштирокчиёни ҷаласа даъват ба амал оварда шуд, ки минбаъд дар байни кормандони соҳаҳои гуногун дар бораи самтҳои асосии стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030-ро тарғиб намоянд, то кирдорҳои коррупсионӣ пешгирӣ карда шавад. Зеро самаранокии муқовимат ба коррупсия аз иштироки фаъоли тамоми шохаҳои ҳокимияти давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ дар раванди амалигардии он вобастагии зеш дорад. омикрон бемории дигари сироятӣ мебошад, ки моҳи ноябри соли равон тавонист 23 давлати хориҷро мубталои худ карда, сокинонаш боз ҳам мисли бемории COVID-19 аз ин сирояти нав азият мекашанд. ба гуфти мутахассисони умумиҷаҳонии тандурустӣ, ягона роҳи пешгирӣ аз ин вирус боз ҳам имкунӣ мебошад. нафароне ки бар зидди бемории коронавирус ваксина қабул кардаанд, метавонанд худро аз сирояти омикрон низ эмин нигаҳ доранд. омикрон низ ба гурӯҳи бемориҳои суръати дохилшуда мавсимӣ нест ва ба мисли суръати коронавирус хуруҷ кардааст. Аввалин ҳолат ва аломатҳои ин беморӣ дар сокинони Африқои ҷанубӣ ба қайд гирифта шуд ва то имрӯз аллакай дар 23 давлат паҳн гашт, ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овард. роҳҳои пешгирӣ аз ин беморӣ низ ба мисли суръати COVID-19 риояи фосилаи иҷтимоӣ, гигиенаи шахсӣ, реҷаи ниқобӣ ва қабули ваксина бар зидди бемории коронавирус тавсия шудааст, ҳатмӣ мебошад. зеро тамоми намудҳои ваксинаҳои ихтироъшуда бар зидди бемории COVID-19 имкони пешгирии суръати омикронро доранд. нафароне ки то имрӯз ваксина нагирифтанд, аз эҳтимол дур нест, ки мубталои ду бемории коронавирус ва омикрон гарданд. ягона роҳи наҷот дар замони имрӯза дар тамоми ҷаҳон ин қабули ваксина мебошад. субҳи имрӯз дар толори маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти суғд бо иштироки мутасаддиён, намояндагони васоити ахбори оммаи вилоят брифинг бо роҳбарии директори маркази мазкур баргузор гардид, ки ҳадафи асосӣ расониндани маълумот доир ба сирояти омикрон ва ҳатмӣ будани қабули ваксина
ваксина буд. Қайд гардид ки аз шумораи умумии нафарони гурӯҳи мақсадноки вилоят барои қабули ваксина то имрӯз мутаассифона дар давраи аввал танҳо 45% ва дар давраи дуюм 35% аҳолӣ ваксинаро қабул намуданд ки ин нишондиҳандаҳо хеле нигарон кунанда мебошад. Зеро барои ба мақсад расидан фоизи нишондиҳандаҳои гурӯҳи мақсаднок бояд аз 70% зиёд бошад. Тахмина Усмонова, директори маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд илова намуд ки дар тамоми марказҳои саломатии 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят 5 намуди ваксина пешгирикунандаи бемории COVID-19 ва омикрон дастрас шудааст ва табибону ҳамширои шафқати тибби оилавӣ дар баробари гардиши хона ба хона ҳамчунин навбатдорон дар худи марказҳои саломатӣ ба сокинон эм гузаронида истоданд. Аммо муроҷиати шаҳрвандон хеле кам мебошад ки ин аз бемасъулиятии сокинон нисбати саломатии худи онҳо ва аҳли хонадонашон дарак медиҳад. мувофиқи маълумоти ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ ҳар рӯз дар манотиқи мухталифи ҷаҳон аз Африқои ҷанубӣ то Канада, аз Британияи Кабир то Гонконг шумораи бештари ҳолатҳои сирояти омикрон ошкор карда мешавад. олимони ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ дар саросари ҷаҳон кӯшиш мекунанд ки ба ин саволҳо ҷавоб гиранд. худи пайдоиши як штамми нав ба мо инро хотиррасон мекунад. бисёриҳо фикр мекунанд ки COVID-19 моро тарк кард, аммо он моро танҳо нагузошт. дар Аврупо дар як рӯзи охир як варианти нав дар Нидерландия, Португалия ва Испания кашф карда шуд. дар ин ҷо аввалин ҳолати тасдиқшудаи сироят дар як мусофире ки аз Африқои ҷанубӣ бармегардад ошкор карда шуд. рӯзи душанбе Исроил аввалин давлате шуд ки марзҳояшро барои ҳама воридот бастааст. дар брифинги баргузор намудаи маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд ҳамчунин қайд гардид ки ягона роҳи мубориза бар зидди бемории COVID-19 ва омикрон ин қабули ваксина мебошад. масъули дигари соҳа қайд намуд ки мутаассифона дар шаҳри Исфара қалобон дар марказҳои компютерӣ варақаи гувоҳномаро аз чоп бароварда ба нафароне ки дар коргоҳашон ё барои сафар ба Федератсияи Россия талаб карданд бо қайди махсус ба истилоҳ QR-код фурӯхтанд ки он қалбакӣ мебошад ва сокинони шаҳри Исфара ва дигар минтақаҳо бояд аз ин ҳолат низ огаҳ бошанд ва гувоҳнома танҳо дар маркази саломатӣ баъди қабули ваксина дода мешавад. дар анҷом илова гардид ки ҳар нафар барои саломатии худ бояд бештар масъулият ҳис карда ҳатман ваксинаи пешгирикунандаи зидди бемории COVID-19 ки имкони пешгирӣ аз сирояти омикронро низ дорад қабул кунад. зеро қабули ваксина ягона роҳи наҷот аз ду бемории сироятӣ мебошад. дар анҷом намояндагони васоити ахбори омма ба саволҳои худ доир ба бемории мазкур эмгузаронӣ таҳия ва пешниҳоди барномаҳои махсус ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷудо байни донишҷӯён баргузор шуд. дар ин чорабинии варзишӣ 40 нафар варзишгарони ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва касбии махсуси кишвар иштирок намуда малакаю маҳорати худро нишон доданд. дар толори варзишӣ ба номи устопирёни шаҳри Хуҷанд мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷудо байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва касбии махсуси кишвар баргузор шуд. намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи ҷудои кишвар дар маросими ифтитоҳи ин чорабинии варзишӣ аз таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати варзиш ёдовар шуда зикр намуданд ки ин намуди олимпии варзиш сол аз сол дар кишвари мо рушду нумӯ ёфта истодааст. бо ташаббуси бевоситаи Федератсияи ҷудои кишвар ҳамасола дар ҷумҳурии мо мусобиқаҳои бонуфузи ҷумҳуриявию байналхалқӣ роҳандозӣ карда шуда истоданд ки ин барои баланд бардоштани малакаи маҳорати варзишгарон замина мегузорад. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни донишҷӯёни муассисаи таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбӣ ки дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардида истодааст ҳузур дорем ва варзишгарон, мураббиён, доварон аз шаҳру ноҳияҳои дурдаст ҷиҳати иштирок дар мусобиқаи имрӯза яъне ҳузур карданд. чӣ хеле ки дар асоси нақшаи кории кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ва дар якҷоягӣ ба вазороти маориф чунин мусобиқаҳо айни ҳол дар шаҳри Бухтар, Кӯлоб аз рӯи намудҳои гӯштини миллӣ волейбол доир гардида истодааст ки ҳамасола чунин мусобиқаҳо баргузор мегардад. мақсад аз баргузор намудани мусобиқаҳо пеш аз ҳама дарёфти чеҳраҳои нави варзиш ва ба ин васила ҷалби бештари ҷавонон ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим ба ҳисоб меравад ва айни ҳол бошад мусобиқа аз намуди зудо дар ин ҷо баргузор гардааст. беҳтаринҳо ба ҳайати дастаи мунтахаб ворид гардида ҷиҳати сафарбар кардан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ва ҳарчи беҳтару хубтар баромад намудани онҳо кӯшиш ба харҷ дода истодаанд.
در این چهاربینی ورزشی 40 نفر ورزشکاران از مؤسسه‌های تحصیلات عالی و میانه کسبی همه منطقه‌های کشور اشتراک نموده بین هم زورآزمایی کردند. رقابت‌ها بین اشتراکچیان مسابقه در وزن‌های از 60 تا بیش از 100 کیلوگرم جریان گرفت. هیئت حکمان در 7 وزن ورزشکاران بهترین را معین نموده با مدال و افتخارنامه‌های کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان قدردانی نمودند.